ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои навбатии мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой 12, дуюм ряд, саршавии дуюм ряд. беҳадами хел комбахтои фасон, заминаш комбахтияй. бинед гулошон лавдуманиёи вишифкадори беҳад хушрӯ. нусхаҳои анамин комбахтои якнимазурара арзонуш. ино 3 метраш нархи донааш 450 сомонай. касе ки мисол бисёр мегира бо арзон мешава. марҳамат, нависед, мо доставка дорем. беҳтарин рангҳои хушрӯ дора. бинед, инаш аз инашда хушрӯи нусхааш, инаш аз инашда. агар дар кор бошад мо доставка мекунем, чи дар Русия ва чи дар дохили Тоҷикистон. рангошон ҳама рангҳои хушрӯ, рангҳое ки ҳозир мо дадаян. намихе ранго набинед, ами дохили гулошон ҳамаш сангча пир кардагиай, сангчаҳои хушрӯ. материалшам нағзай. марҳамат, як либосаш 450 сомонӣ. ҳама хел новинкаҳора. беҳад гулои фасон омадагиай. шумо ҳаминора пайдо карда метавонед аз Корвон, инчунин аз мо дархост карда метавонед.